Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Салом алайкум бародаро. Умедворам ҳаматон хубен, тантон сиҳат. Бародаро, мо як видеообращение доштем. Кадоме ки канали мо да подписатсия кардагиай, медонанд ки канали мо дар бораи мошина, мо мошина мегирем, обзор мекунем, дар борашон гап мезанем, тест драйв мекунем, исуса. Хулас ҳамин канали мо, канали автомобили тематикай. Амира ки мо гуфтем ҳаҷода қарор набестем, бо дар бораи ҳамин мошино, ҳамин мавзӯи мошино мешавад, як шохаи дигар ҳуй кунем дар бораи технически части мошино. Ака чӣ хел мисол фарз кардем, ниёзи зарилон мошин рафтаисти, яке ҳолате мешавад ки оби мошин меҷӯша. Ҳамун ҳолатота чӣ кор кардан дар кора, чӣ хел кардан дар кора, чӣ хел як гирифт кунӣ, бояд чӣ кор кунӣ. Дар бораи масъало гап мезанем. Ё ки фарз кардем, ягон кас мошинхарай, бояд мошина бирав бибина, мошина гиҷош сар куна дидана, чӣ хел куна. Ё ки мо мисол меорем. Фарз кунед ягон мошина мехарӣ, ягон мусфед гаштага, вагон якум даст, тоқа худаш ҳай кардагия. Ё фарз кунем духтур мегӯянд ки мошина харида, духтур ки малим бихар. Фарз кунем мусфед ё ки малим ё ки духтур мошина мегирӣ, мошин ягон ҷош краска шудаги нест, вагон якум даст худаш ҳай кардааст. Хоб хадаҳош 100% ҳуҷҷатҳош яксола, баллонош нав, ҳама плюс меравад. Баъд ахирон мефаҳмем ки фукш брида алиш кардагия. Мисол ин қадар плюсе я минус, ҳамин ҳолатода кадом плюс важне, кадом минус важне. Дар бораи ҳамин масъало гап мезанем. Баъд ҳамин шохае ки мо вибр кардем гуфтем, ҳамин шохара номгузорӣ кардем дар кор. Ина бози фарз кардем чӣ хел яки дар бораи технически част ки ҳастай. Ака ягон касоҷа технически част мисол нанависа, мо медонем ки қисми техникӣ ба тоҷикӣ мешавад, номи тоҷикӣ ё номи замонавӣ, ягон хел ном мондан дар кор. Агар мавзӯи касе ки бигем номи ҳамин шохае ки мо мемонем, агар комментарии касе ки ҷолибтар боша, бо кадом мавзӯе ки ҳамон одам мегӯяд, мо якум бигем ҳамон мавзӯъ дар навори оянда ҷо мекунем. Каседа ки ҳамин случиҳо агар ягон бигем савол боша, дар ягон мавзӯъ нофаҳмо боша, касе ки дар кадом мавзӯе ки мефуроша ки мо гап занем, дар ҳамон бора маълумот хостан мехоҳад, ба мо бинависа. Мо ҳар як бигем ҳамхели наворода, бо беғарз аз тест драйво, ин шохаи навда, бо дигар ҳамхели наворо карда бо мепартоем шумода. Хулоса бародаро, гапа дроз намекунем, мақсад ҳамияй, комментариёда бинависед, номша чӣ мемонем, дар бораи кадом мавзӯъ гап мезанем. Иншоалло бо наворои нав пешкаш шумо мегардонем. Хайр.